салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. хеле шод ҳастам ки шабакаи моро дастгирӣ мекунед. лайк ва подписатсия бимонед, комментарияро оғоз кунед, мо сар мекунем. Садриддин Наҷмиддин, овозхони маъруфи тоҷик, 19 январи соли 1980 дар оилаи коргари оддии шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. шӯҳрати Садриддин соли 1997 вақте ки вай мактаби миёнаро хатм карда ба донишгоҳи санъати пойтахти Тоҷикистон дохил шуд, ба даст омадааст. Он солҳо байни сарояндагони эстрадаи муосир рақобати зиёд набуд ва сарпарастон ба Садриддин барои расидан ба ҳадафҳои худ кӯмак мерасониданд. тарҷумаи ҳоли Садриддин Наҷмиддин асосан ба микрорайони Синсеюми шаҳри Душанбе рабт дорад ки ӯ дар он ҷо зиндагӣ ва ба воя расидааст. طبق معلومات‌های غیر رسمی، صدرالدین در بین برخی از اهالی همچون جوگی شناخته شده است. هدف از آن عبارت است که پوستی او به مثل پوستی آدمان تاجیک نمی باشد. صدرالدین استعداد و صدای ناتکرار دارد. او را همچون توپ بهترین آوازخوان در بین جوانان میشناسند و در بین جوانان و دختران و اهالی صدها هزار نفر مخلصان خود را دارد. صدرالدین شهرت خود را به صدای لطیف و سرودن سرودها در موضوع عشق و نام زیبا و احترام خوب به دست آورده است. و صدرالدین نجمیدین نوارگیری کلیپ های ویدیویی و سفر هنری خیلی معقول است که در این رابطه در پلتفرم او ثبت های زیادی موجود است. даромади асосии овозхон ҳунарманд аз ҳисоби иҷрои тӯю маъракаҳое ки меравад ба даст меояд. ба ҳисоби миёна $3000 кор мекунад. ин маълумоти нархнома дар соли 2018 мебошад. шояд ба куллӣ тағйир ёфта гарон шуда бошад. матнҳо шеърҳои Садриддин Наҷмиддин аз эҷодиёти шоирони тоҷик ва баъзан аз сурудҳои овозхони афғон, яъне марҳум Аҳмад Зоир омадааст. машҳуртарин суруди Садриддин Наҷмиддин «Нозанин нозад бинозам» аст. мусиқие ки Садриддин Наҷмиддинро дар овони ҷавонӣ машҳур кардааст, «Чилчил садои борон» мебошад. аввалин албоми хит бо унвони «Садои борон» дар синни 16-солагиаш нашр шудааст. ӯ ба ҳайси роҳбари гурӯҳи Садр дар вазорати фарҳанги Тоҷикистон кор кардааст. ӯро дар Эрон ва Афғонистон низ хуб мешиносанд. ҳоло ӯ дар сафар дар дигар кишварҳо қарор дошта албомҳои худро пешниҳод мекунад ки дар шабакаҳои Эрон ва Афғон пайдо мешавад. азизон, агар навъоният дар бораи Садриддин Наҷмиддин пайдо шуд, ба шумо ҳатман хабар хоҳем дод ва видеоро нашр хоҳем кард. интизор бошед. лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед.